анами қадар бор мондагияи тамошобино распродажаи калонтарин кардагиян. Магазина ки маҳкам кардан ина марҳамат инами борора ҳамаша нархи дастрас кати пешниҳод кардагиян. хитон медонин инамино 300 сомона як палчко 250 арзони арзонаш. лекин магазина ки маҳкам кардагиян озима шумода нишон метам ҳамё ҳамаш 150 сомонӣ пешниҳод шидагияй. то охири набора тамошо кунен. борои туркӣ обуфои фасони дига ҳам ҳастай ва ё бо сатсмаям ҳаст. лекин нигоҳ кунен ине ки ёз дидестен аввали наворда ҳамаш 150 сомонӣ. мана марҳамат хитон медонен ич хеле обуфояй духтаракама чанд бор буд реклама карда будам ҳози магазинша маҳкам кардагияй инами қадар боре ки мондагияй духтаро марҳамат аксияи калонтарин 100-150 сомон ози 100 сомоноша дар рафти навор бо шумода нишон метим. ҳар он чизе ки дидестен мана нигоҳ кунен ҳамаш лайкияй ваяй зелаяй хулас ҳамаш ами турецкиёи оригиналай ку 300-350 250 ки аксияи калон шидагияй. ина ёрам дидена духтаро лайкиёи фасон хитон медонен ку 300 сомонай лекин 150 сомонӣ додестиян. тамошобино марҳамат успед кунен тамом нашида интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунан. и духтара калакайма чанд бор шид навор мегирам бори дигар такрор мекунам. бисёр клиенто харид кардагиян розиян. марҳамат ина шумоям метонед ки бо дили пур харид кунен. доставка дорам фақат нигоҳ кунед. лайкиёра дидена анаи обуфора диден турецки оригиналошан духтаро ҳами 150 сомон. ози мактаб омадеста ина маълимо студент духтарако иҷода стилои классикаям ҳастай. марҳамат нависен бо расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунан. инчунин арӯсакои хушрӯ инами обуфое ки хитон дидестен ки 300-250 сомонай ина марҳамат 100-150 сомон шидагияй. интихоб кунен дарра ва как шумода доставка кунан бурд мекунен зеро ки нархи беҳтаринай. марҳамат ҳамино ҳамаш 150 сомон буд ҳамие ки ҳозир нишонтон додам. анаки духтаро ҳозир бо сатсмаша дар рафтин навор пешниҳодтон мекунем. аз сатсмаям бигиред. анами обуфо 350 сомон будан духтаро дидена ҳозир 150 сомон шидагиян. ҳамаш моли туркияй духтарако. марҳамат ишаишта фасон анаки нигоҳ кунен анами шлёпкачо ҳамаш бори якм сорт ина диден чӣ хел фасонан 100 ё 100 сомон 150 сомаша навор доштам ана инош бошад бо 100 сомонай. духтаро бурд мекунен. бори дигар такрор мекунам магазина маҳкам кардагиян барои ҳаваи ҳар он чизе ки доран грандиозная аксия эълон кардиян бо нархи дастрас 100 сомон 150 сомон. мана ин ёям оригиналояй диден духтаро хоҳен бо мебиёранд то на доставчик мебиёра бинен сифатча ира бинен ина брендои мора медонен хитон чанд пулай 100 сомон шид диден духтарако ҳамаш борои фасон назарои оригинал лорикои фасон хулас духтаро бурд мекунен. рақамошон ҳаст. ини лайкиёра диден духтаро ина ду цвет доштай ҳамиёрам 100 сомон кардагиян. ира бинен ишаишта фасон агар наворда хушрӯ надида бошед нависен расмоша мепартоянд туна.